бародарон марамад ин аст. Як сар ғунуҷини элита карпати қирғизӣ, сиёкарпати қирғизӣ ва якум гусилиша худо хоҳад таваллуд мекунад. 8 моҳа гузаштагиай. иншоаллоҳ касоне ки молкун бошад раҳматша мегӯяд. ду дандони говӣ акун 4 дандон шудесай. нархи мол бошад 26300 сомонӣ. бо як чашша муомила карда метем. дастафкаам дорем. бо минтақаи тоҷикистонда дастафка карда метем. ин мола шабинем, хушрӯгиёша бинем. аз ин нашод аҳлиш ҳамаша нишон метем. 4 чашба гарантиша метем. ин 4 чочи об дорад. набинед. чочи як хеле об дорад. ин халташа бинед. халтаға нӯзи набинед. ғилоҷини сароша бинед. касоне ки молкун бошад раҳматиша мегӯяд иншоаллоҳ ва раҳмон. таваллуд кунам мумкин 27000 28000 боло савдо мешавад. просто пули заруритарай барои ҳавай фурӯхтисем.